Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. Топови ҷангвари вазни миёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки тамринҳои ӯ бо ҳамроҳии Ислам Махачев ва Ҳабиб Нурмагомедов чӣ гуна гузашта истодааст. Мо бо Ислам Махачев тамрин карда бо якдигар гӯштин гирифта истодаем. Ман қувва ва корҳои кардаи ӯро ҳис мекунам. Бо ин бачаҳо якҷоя тамрин кардан махсус аст ва шумо ин чизро медонен. Баъди ҳар як тамрин Ҳабиб бо ҳама нишаста мегӯяд ки шумо кадом корҳоро нодуруст карден ва аз ин ҷо ҳама мефаҳмад ки проблемаҳои онҳо дар чист ва ин чиз шуморо боз ҳам ҷавобгар мекунад ки кори худро хуб иҷро кунен. ту ба тамринҳои онҳо назар карда мефаҳмӣ ки барои чӣ онҳо ин қадар хубанд ва барои чӣ хубтар шуда истодаанд. Ислам ҳамаи корҳоро хеле дуруст ба анҷом мерасонад. ӯ ягон хатогиро сар намедиҳад. вақте ки ту бо ӯ спарринг мегзаронӣ, ана ҳамон вақт мефаҳмӣ ки ӯ ягон хатогӣ намекунад. Махачев дар ҳама мавқеъ олиҷаноб кор мекунад ва ҳамзамон ӯ инсони хеле хоксор ва хуб аст ва ӯ ба ман якчанд усулҳои беҳтаринро нишон дода истодааст, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки айни замон Билол Муҳаммад ва Ислам Махачев якҷоя тамрин карда истоданд ва чанд рӯз пеш Билол Муҳаммад хабар дод ки рӯзи муҳориба дар кунҷи ӯ бо ҳамроҳии дасташ Ҳабиб Нурмагомедов низ ҳузур мекунад ва дар вақти муҳориба ба ӯ маслиҳат медиҳад. ҳам Билол Муҳаммад ва ҳам Ислам Махачев рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 баромад мекунанд. Ислам зидди Чарлз Оливера, а Билол Муҳаммад боша зидди Шон Бреди боз дар ин турнир баромад мекунанд. Муҳаммад Мокаев зидди Малколм Гордон, Абубакар Нурмагомедов зидди Гаджи Омаргаҷиев, Зубайра Тухугов зидди Лукас Алмейда, Волкан Оздемир зидди Никита Крилов, Маҳмуд Муродов зидди Кайо Боралло, Билол Муҳаммад зидди Шон Бреди, Бенил Дарюш зидди Матеуш Гамрот, Пётр Ян зидди Шон Омели, Алҷамин Стерлинг зидди Тиҷей Дилашов ва Чарлз Оливера зидди Ислам Махачев. дӯстон, агар ягон кор рух надиҳад, масалан ягон ҷангвар осеб нагирад ва ҳамаи ин муҳорибаҳо баргузор гарданд, пас ман фикр мекунам ки ин беҳтарин турнири соли 2022 хоҳад шуд. худи шумо дӯстон, кадоме аз ин муҳорибаҳоро сахт интизорен? метавонед дар комментария нависен. ҷангвари бебоғ ва ҷавони тоҷик Нурулло Алиев шаби гузашта хабар дод ки муҳорибаи навбатии худро дар ташкилоти UFC кай гузаронидан мехоҳад. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ акси худро гузашта декабр навишт ва ҳамин гуна фаҳмонда дод ки моҳи декабр баромад кардан мехоҳад. ва дӯстон, дар моҳи декабр ташкилоти UFC нақша доранд ки 2 турнир гузаронанд. якум турнири худро рӯзи 4 декабр гузарондан мехоҳанд ва ҳозирашда маълум нест ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи кӣ мешавад. ана дуюм турнири дар моҳи декабр ба нақша гирифта шуда боша рӯзи 18 декабр баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ҷаред Канонир ва Шон Стрикланд хоҳад шуд. барои ҳамин дӯстон, Нурулло метавонад ки дар ҳамин турнир баромад кунад. мо албатта ки ба Нурулло Алиев муваффақият орзумандем ва хабарҳои навро интизор хоҳем шуд. дӯстон, аллакай рӯзи 4 октябр яъне паго бего турнири ACA 146 баргузор мегардад ки дар он яке аз варзигарони машҳури тоҷик Аъзам Ғаффоров бо рекорди 13-3 баромад хоҳад кард ва рақиби ӯ варзигари бразилӣ Ҷосиэл Силва бо рекорди 17-5 хоҳад шуд. муҳориба дар вазни 57 кг баргузор мегардад ва сеюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. пахши мустақими ин турнирро дар саҳифаи расмии ACA тамошо карда метавонед. нархи тамошои як турнир дар ACA 199 рубле аст, а нархи якмоҳа тамошо кардани турнирҳои ACA 249 рубл. мо мисли ҳамавақта кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепул дастрас кунем. ваъда намедиҳем дӯстон, балки кӯшиш мекунем ва агар ки пайдо карда тавонистем,
пас ҳатман дар телеграм канали худ паҳлавон теҷа пешкаши шумо мекунем. аба аъзам ғаффоров бошам, муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. то боздид хонободу сарбаланд бошен дӯстон.